охиронаш монда бародаро 1600 сом монда уже доставкаш кесем инами охир шай бародаро тамом кардем ина мақсад мисол дамо занг мезанан мақсад акачо кади ёфти инами охир шай уже тамом кардем ина чоткая музыка хунишан зура ина тамом кардем охир шай ясе чозда иншалло боя 15 тайга миёрем бародаро ина лайкора бизанем видеои нав мекунем 28 шаҳр на вилоят хатмон бародаро доставка шуд ма бепулай на куркнишам зура ина мақсад ягон грамм намечаст пахид намекунем апши ина душамедоз ямам хеле истифода бурдусе марҳамат ина шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини акай сапон ая ҳамаи дукона даво 500 сими 600 сими арзонай бародарои ғариб нигоҳ кунен ҳамаи телефонро ай нарх навшон бухабар шунед ки дар Москва бениҳоят телефон қиматаи бародаро номераи мо 907 89 18 18 любой ҷо бародаро доставка бепула 6 намуд карта дорем бародаро 28 шаҳр на вилоят Хатлон доставка бесплатная бародаро TikTok да YouTube телефон тиҷа да YouTube да бародаро канал дорум да YouTube телефон тиҷа барфои тоҷики бизанем бародаро телефон тиҷа барфои тоҷики ин айфоно бародаро рехтаги инҷа фаровон айфон ина любой модел айфон аст бародаро бизане лайкора ки оз буд кадагим телефонро я се пас бомуша